Салом алейкум, бинандагони азиз, бо шумо канали Сарбоз асту. Аз хотир набароед подписываться кардан дар канал. Ин канали Сарбозда ва комментариҳои худтона дар зери видеоролик мондаанд. ҳақоратотона не комментариотона. имрӯз видео дар бораи як одаме мерава ки ӯро одамам гуфта намешава. хеле мегӯянд ҷаннат дар зери пои модарон аст. ин ҳоққи падар, ҳоққи модари худшо лату кӯб мекуна ва зинда ба зинда тай хок мекардааст. манам медонам дар ҳамин канали, ман лично канали мада мо уже сеюм видео запис кардем барое ки писар падарша каштааст, падараш ва бо писар модарша каштааст. бо як дунё дига видео аст. насиб боша агар бо видео запис мекунам, ҳоққи падарора нишонтон метем. ҳозир ҳамин видеоро тамошо кунед. аз шумо як хоҳиш дорам ки ҳамин видеоро поин рост ҳама нафар доин ки хеле одамон ҳоққи падара бинанд. ман намедонам тоҷикистон ба чӣ пастӣ рафтеса. ё последнее время фақат чиз ҳамин новостиҳое ки мековем фақат одамкишиай. чунончи санаи 17 ба 18 сентябри соли ҷорӣ дар манзили истиқоматӣ ба иҷора гирифта шуда воқеъ дар деҳаи Рахшонзамин аз ҳиссиёти баланди бадбинӣ ва муноқишаи оилавӣ шаҳрванд Миров аввал бо мушту лагат ва сипас бо бел ба сару тани модараш зада ҷароҳати ҷисмонӣ расонида ӯро беҳол мегардонад. сипас бо румол дасту пой ва даҳони ӯро баста бо ин роҳ муқобилият ва фарёд кашидани ӯро бартараф менамояд. Миров бо як бирамии махсус дар ҳолати зинда будани модараш чуқурӣ канда ӯро зинда ба он ҷо гур мекунад ва аз болояш бо хок мепӯшонад. чанд рӯз дур шудани нур ва садафмо аз назарҳо ҳамсояҳоро дар ҳайрат мегузорад. ба саволи модарат дар куҷо бошад, Миров ба мардум ҷавоб медиҳад ки модарам аз хона баромада рафтааст ва бедарак ғайб задааст.